салому алейкум бинандагони азиз ютуб канал доктор Тоҳирӣ. Инҷо осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ ҳозир дар назди мо яке аз истироҳаткунанда гӯем бемор гуфтанам он шарт нест, чунки одами саломатиаш ин қадар ганда нест. Неки бисёр духтурово рафта, табибҳо рафта хеле азият кашидагӣ. Мана ҳозир худашон аз забони худашон нақл мекунанд. Мана дуюм рӯз ба ин алакай худашонро нақл мекунанд. Марҳамат худтонро шинос кунед. Assalomu alaykum bинандагони азиз. Ман зодаи шаҳри Панҷгад Раҷабов Раҳматулло Абдул панҷсолаам. Ман дуним сол боз азият мекашам. Касалимро наёфтам. Баъд келинам дар боғи хоки лои Шеравиқ иштирок кардам. Ин маҳалли гузону ҳамҷо фаҳмидам ки доктор Тоҳирӣ мулло Зоҳир ҳамҷо будем. Баъд кофтам, телефон кардам, наёфтам. Ман ин кас пеш ҳозир дар ҳамҷо ҳузур дорам. Бисёр табобати навдид доштем. Пештара камтар бисёр нағз. Ман аз инҷа бисёр давдави бисёре кардам. Дар 2 маҳ 6 бор хон гирифтед? иҷома кардагӣ шумо? иҷоба кардам. Нашуд. Ҷомилаи ваъда ҷиғдидам. 2 соат қамчи гирифтам, ҷин мебурохтем. Нашуд. Россия рафтам. ҳамин нӯги почам то калима типография кардам. Нашуд. ин бо домилочаҳо ҳаст, бо ман ин дигар ҷоҳо ҳаст. Ҳама ҷо рафтам, нашуд. ҳама киса кофтам, наёфтам. омадед шумо ҳозир ҳаминҷо омадед чӣ хел ҳис кард содеду дар айни замон чӣ гуфтанӣ ҳастед? ҳамин 2 рӯз 3 рӯз ба аллакай саломатии шумо беҳтар шудагӣ, хобатонам нақш шуд. Дар айни замон ҳозир ман нағз. Чунки ишкамам қазбият бидаст, намедонам. Як чиз мегӯяд гӯштам ғангар зад, духтури гӯшт марафтам, асаб гуфт, балиси асаб рафтам. Наёфт касалима. ҳамҷо омадам, касалима ёфтам. ҳозир нағз мекунам. бисёр давидам. ҳамон давлат шодиев чӣ дод шумо ба табиб шогирди мо? омадам ки доктор давлат шодиев нестанд. Баъд давлат шогирдам давлат шогирдашон будем. омадам мана бисёр пешвози нағз гирифтам. дороҳои нағз додам. гиёҳҳо дору сохта дод шумо? ҳар ҷои ҷамолу тамошо ҳамаша нағз пешвоз гирифтам. ҳозир нағз ҳамин чанд ҷой давидагем, ҳамин ҷо бо беҳтар шудам. аку инҷа барнома сохтагӣ ки одамое ки инҷа биёд бояд то 100 сола умр бинад. шумо мехоҳед 100 сол умр бинед? мехоҳед 100 сол умр бинед? че мехоҳам? 100 сол умр дидан то 100 сола рафтани ҳастед? анча чизо ёд гирифтед аллакай? нияти нағз нест ки давлат? ҳар ки мехоҳад ки 100 сола умр бинад, ҳамин ҷо бисёр чизо ёд мегирад. бисёр чизо ёд мегирад. ҳардуми худаш мешавад. саломатиаш дар дасти худаш, дар дасти худо. доктор Тоҳирӣ фақат ёд метиҳад. доктор духтури фақат ёд метиҳад. инҷа ҳама чизо ёд мегирад. одам чиз надонистагиша меёвад. инҷа дорои намедонистагиша меёвад. алафи наёфтагиша меёвад. дар ҷои бисёр ҷои хуб будаст инҷа. ана саломату сарбаланд бошед, 100 сола шавед.